соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи шаҳраки ғафуров яка писар донишҷӯи коллеҷи тиббии ноҳияи бобоҷон ғафуров ҳарчанд ақлу ҳушаш дар ҷояш аст бо 7 зарбаи корд падари худ фарҳод бобоеви 47-соларо ба ҳалокат расонид ки сарчашмаи ҳаёти ӯст ва қоматашро дар зиндагӣ рост кардааст. дидам ки модарамро падарам азизанӣ буд ки дар тест шудамо давида рафтам дадамро пичоқ кардам, овуш гирифтам. модарам кортро аз дасташ гирифт, ман дадамро ғалтондам, дадам бо чизои тез мезаданӣ буд ки шумо заданӣ буд, ҳамон лаҳзада шумо мақсад заданӣ буд? маро мезаданӣ буд. баъд ман аз кисан кордо баровардам, ба ноҳияи гулиш задам. ҷинояти махсусан вазнин санаи 29 ноябр дар суруғаи шаҳраки ғафуров кӯчаи собиров ҳавлии рақами 32 манзили истиқоматии иштирокчиёни ҳодиса баъди нисфирӯзӣ рух додааст. тавре гумонбаршуда ҳамроҳ қулов нишондод медиҳад ба ғайр аз ҳар дуи онҳо дар вақти сар задани моҷаро модар ва хоҳараш низ ҳузур доштанд. аввал баҳси лафзӣ, баъд латукубу кордкашӣ. натиҷаи ин моҷаро мебошад ки ба марги падари хонадон дар натиҷаи ҷароҳатбардорӣ аз корд ба узвҳои ҳаётан муҳим анҷомид. шумо қасди куштор доштед? қасдам набуд, қасдам падарам набуд. акадаи корам шаймон.